Салому дуруд, ҳамватанони азиз, бинандагони гиромӣ. Инак мо дар барномаи дар марафони телевизионии Паймони миллии Тоҷикистон қарор дорем ва дуюм рӯз аст, ки бахшида ба воқеаҳои ахири Хоруғ мо тасмим гирифтем, ки шабонарӯзӣ бо шумо дар пахши мустақим қарор дошта бошем ва аз хабарҳои охир аз Бадахшон гуфта бошем ва аз бо ҳамдигар табодули афкор кунем дар ин мавзӯъ ва на фақат дар мавзӯи Бадахшон, умуман дар мавзӯи кулли Тоҷикистон ва тамоми проблемаҳои Тоҷикистон мо метавонем соате чанд бо ҳамдигар суҳбат дошта бошем. Ҳоло саъй мекунам, ки 2 соат ман бо шумо бошам ва баъд аз ман боз барномаҳои дигар бародаронро хоҳем дошт ва шумо метавонед дар моро дар канали ютубии Паймони миллии Тоҷикистон, ки алон онҷо ҳамин пахши мустақим сурат гирифта истодааст, ва ҳамзамон дар канали моҳвораии Паём ТВ дар тамоми қаламрави Тоҷикистону Осиёи Миёнаву Осиёи Марказиву ҳамчунин қисмате аз Русия ва дигар кишварҳо шумо метавонед аз тариқи антеннаи хоб моҳвораӣ моро пайгирӣ карда бошед. Ва аз шаҳрвандони Тоҷикистон, аз шаҳрвандони Тоҷикистоне, ки хешу таборашон дар ҳудуди Тоҷикистонанд, хоҳиш карда мешавад, ки ҳамин бо аҳли хонавода, бо хештаборе, ки дар Тоҷикистонанд, ҳамин паёмро расонанд, ки бо мо дар хоб антенҳошон, яъне пайваст кунанд ва моро дар шабакаҳои телевизионияшон дида тавонанд, чун дар Тоҷикистон, чӣ хеле ки мо медонем, ҳам қимати интернет гарон аст ва ҳам суръати ниҳоят хароб аст. Барои ҳамин беҳтар мешуд, агар моро дар телевизиони худ медоштед. Хоб, имрӯз хабарҳои умедворкунанда, чанде хабарҳои умедворкунанда аз Бадахшону аз вобаста ба Бадахшон баъзе хабарҳои умедворкунанда ҳастанд ва бо шумо онҳоро дар ҷараён мемонем, шуморо аз онҳо дар ҷараён мемонем. Якум, хабарҳои умедворкунанда аз худи Хоруғ ҳастанд, аз худи Бадахшон ҳастанд, ки хоб, тибқи хабарҳое, ки дар даст дорем, муқовимат хеле хеле ҷонибдори зиёдро пайдо кардааст. Бар асари ҳамин 2 моҳ, зиёд аз 2 моҳ фишору таъқибу ҳаросафкание, ки мақомоти қудратӣ нисбати ин мардум дошт, ҳосили худро дод ва ҳосили он бар зарари ин ҳукумат анҷомид ва теъдоди ҷонибдорони муқовимат ба маротиб афзоиш дорад ва теъдоди ҷонибдорон ё худ чӣ мегӯянд, ҷонибдоронам не, ҷонибдорони мақомот не, оно ҷонибдори мақомот не, як навъе нисбати мақомот чӣ доштанд, яъне таҳаммулпазир буданд. Теъдоди муайяне аз шаҳрвандон, аз сокинони Бадахшон нисбати мақомоте, ки тӯли ин чандин сол аст, ки болои мардум зулм доранд, таҳаммулпазир буданд. Имрӯз таҳаммулпазирии мардум бо суръат коҳиш ёфта истодааст ва бисёр мардум, чӣ аз пир то аз кӯдак то пир, аз хоб хонумҳо то ҷавонону дигару дигар, ҳамашон рӯз аз рӯз нисбати мақомот Нафраташон бештар шуда истодааст ва ин як паёми умедворкунанда аст ва асосан ҳамин нерӯ аст. Асосӣ, нерӯи асосии мо дар ибтидо, фарз кардем, дар ибтидое ки ҳамин бедодигарӣ нисбати мардум сурат гирифт, бисёр бародарон хостанд ва пешниҳод мекарданд, ки чӣ хел кунем, ки ҳамин қазияро ба созмонҳои байналмилалӣ барорем, бигузор созмонҳои байналмилалиро огоҳ кунем. Ва албатта ки паёмҳо ҳам ба созмонҳо расонда шуданд, вале он паёме ки, паёми асосие ки ба тамоми созмонҳои чӣ байналхалқӣ бошад, ҳатто ба худи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, паёми маҳкаме худи мардуми Хоруғ расонданд, ки мо аслан ин зулмро, яъне ин бедодгарӣ, ин хоб, чӣ мегӯянд, худсарии мақомотро бардошт карданӣ нестем ва мо таслими қонунем ва мо талаб аз ҳамаи мақомот мекунем, ки ранги мо таслими қонун бошанд. Ва тамоми талаботи мардуми Бадахшон ин тобеи қонун будани тамоми сохторҳо аст. Хоб, ва паёми мардуми Хоруғ дар кулли дунё аллакай шунида шуд ва ин ҳафта чандин созмонҳои байналхалқӣ мутаваҷҷеҳи чиз, вазъияти Бадахшон ва Хоруғ шуданд. Ва охиран аз ҳама вокуниши хеле нав, яъне вокунише ки имрӯз мо онро дастрас кардем, ин созмони дидабони ҳуқуқи башар, яъне Human Rights Watch ки мегӯем, аз Тоҷикистон талаб кардааст, ки ҳарчи сареъ дар Бадахшон алоқаи комили интернетӣ барқарор карда шавад. Ҳамчунин бояд дақиқан муайян созанд, ки шаҳрванд Амриддин Аловиддин, Амриддин Аловатшоев куҷост ва бо ҳимоятчӣ таъмин карда шавад. Ва бештар унҷо бештар талабот ҳаст. Ман пурра матнашро инҷо намеорам, шумо худатон метавонед пайгирӣ кунед. Ғайр аз ин, вай, намояндаи Парлумони Аврупо, ҳозир номаш аз хотирам набарояд, ана дар экрани шумо ҳаст, Парлумони Аврупо, хуб, Виола фон Крамон низ аз мақомоти Тоҷикистон талаб кардааст, ки ва дар рӯзномаи амрикоии Гардиан навиштааст, ки Иттиҳоди Аврупо дар ҳоли баррасии имкони ба даст овардани иттилооти дақиқ дар мавриди рӯйдодҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст ва мегӯяд, ки ин зиддият, решаи ин зиддият ба собиқ бармегардад, ба солҳои пеш бармегардад, ки ҳукумати истибдодӣ дар Тоҷикистон ва набудани қонуният ба танишҳои қавмӣ доман мезанад. Истифода аз зури беш аз ҳад ва куштани эътирозгарон, ҳатто агар ба сангандозӣ ҳам даст зада бошанд, ғайриқобили қабул аст ва ба афзоиши хушунат кӯмак мекунад. Ин рӯйдодҳо бояд фавран мавриди баррасӣ қарор гиранд ва ҳамаи онҳоеро, ки аз салоҳият сӯистифода кардан, ба ҷавобгарӣ Кашида шаванд, гуфтааст ин узви Парлумони Аврупо. Бибинед, он прокурори вилояте, ки чанде пеш дар ҳисоботи назди вилоят, раиси вилоят гуфта буд, ки ҳамонҳое, ки тутишоро парронданд қатъи Гулназар дар ҳамон тазоҳурот, онҳо аз ҳадди ваколатҳошон набаромаданд ва онҳо, яъне, ягон қонунро вайрон накарданд ва ин ҷавонҳоро, ки ба қатл расонданд, ҳеҷ қонунро вайрон накарданд ва парванда нисбати онҳо бо ҳамин пӯшида шуд, маҳкам шуд. Вале ин намояндаи Парлумони Аврупо мегӯяд, ки новобаста аз он ки онҳо ҳатто агар сангпартоӣ карда бошанд, ки онҳо ин корро накарда буданд ва онҳо, инҳо ки мегӯянд, ҳуҷум, кӯшиши ғасби ҳокимият кардаанд, онҳо чанд ҷавоне буданд, ки аз хоб, аз эҳсосоте, ки бо боиси ин эҳсосот ҳамин қатли бераҳмонаи Гулбиддин сурат гирифт, онҳо эҳсосотӣ буданд ва ҳеҷ зарурате барои кушодани тир ба сӯи онҳо набуд. Ва ин намояндаи Парлумони Аврупо маҳз ҳаминро мегӯяд, ки ҳатто агар онҳо сангандозӣ ҳам мекарданд, чизе ки мекарданд, шумо ҳақ надоштед сӯи онҳо тир кушоед ва дигар воситаҳо буданд. Барои ҳамин воқеан онҳо бояд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Ва бибинед, тибқи хабарҳое, ки мо дар даст дорем, тӯли чанд рӯз аст, 2-се рӯз аст, ки Рамазон Раҳимзода бо намояндагони ҷомеаи маданӣ ё ҷамоатчигӣ, чӣ хеле ки ино мегӯянд, ҷамоатчигии маҳаллаи Бархӯруғӣ, ки дар он ҷо Муҳаммадбоқир сукунат дорад, гуфту шунид дорад ва дар ин нишастҳо аз Муҳаммадбоқир талаб кардаанд, ки шаш нафари дигарро, шаш нафарро таслим кунад ва онҳоро бояд ӯ таслим кунад, ки дар хоб Муҳаммадбоқир дар посухи ин бача, ин намояндагони ҷомеаи маданӣ гуфтааст, ки хай, ман ҳамин ваколатҳоро надорам, ки биравам, фарзанди мардуморо бигираму ба мақомот биспорам, ин кори ман нест дигар. Хоб, ва дар навбати худ пешниҳоди дигар кардааст, талаби дигарро пеш гузоштааст, ки гуфтааст: ман омодаам барои ҳамаи он чизе, ки болоам туҳмат кардаед, иттиҳомотеро, ки ба ман задед, бираваму назди қонун посух диҳам, лекин пеш аз оне ки ман равам, шумо бояд қотилони Гулбиддинро ҷазо диҳед. Агар қотилони Гулбиддинро ҷазо додед, ман худам меравам ва назди қонун ҷавоб медиҳам дар ҳамаи он туҳматҳое, ки болоям бор кардаед. Ва ин хеле хеле нишондиҳандае аст, ки бар қонун, тобеи қонун будани тамоми бадахшониёнро чиз мекунад, нишон медиҳад. Ва бибинед, мо аз ибтидо, бибинед, ин қазия қазияи Муҳаммадбоқир набуд, ин қазия қазияи Чоршанбе набуд, ин қазия қазияи Амриддин набуд, ин қазия ягона қазияе буд, ки қазияи Гулбиддин буд. Гулбиддинро ба қатл расондан ва бар ҳасари ба қатл расондани Гулбиддин боз ду нафари дигар ҳам ба шаҳодат расиданд ва ин боис шуд, ки тамоми ҳамин тазоҳурот шаваду тамоми ҳамин инҳо, ки бетартибиҳои оммавӣ мегӯянд, боис шуду Омаданд, тамоми масъаларо тоб доданд, оварданд, 2 миллион додам ба хотири Амриддинро аз Москав оварданд, ки мавзӯи иттилоотиро тағйир диҳанд ва аз диққатро аз ҳамон қотилоне, ки дар ҳайати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ҳастанд ва онҳо дар ҷиноятҳои зиддибашарии бори якум нест, ки даст доранд, ба ҷавобгарӣ кашиданӣ нестанд ва мехоҳанд, ки бо ин восита масъалаи Муҳаммадбоқир, масъалаи Амриддин, масъалаи Чоршанбе ва дигару дигар биёянду таваҷҷӯҳи мардумро ба дигар сӯ бикашанд. Ва ягона талабе, ки мардуми Бадахшон дорад, аз ҷумла Муҳаммадбоқир, ин волоияти қонун аст. Маҳз волоияти қонунро мо талаб дорем. Он филмҳое, ки инҳо, он мултфилмҳое, ки инҳо тӯли 2,5 моҳ карда истодаанд бар зидди мардуми Бадахшон ва эълон кардаанд ҷанги иттилоотӣ нисбати Бадахшон, ки вазири муовини сардори хадамоти алоқа дар нишасти матбуотиаш худаш эътироф кард, ки ин ҷанги иттилоотӣ аст. Маҳз ба хотири ҷанги иттилоотӣ бо мардуми Бадахшон мо интернетро дар Бадахшон қатъ кардем. Яъне инҳо бо мардуми худ ҷанги иттилоотиро эълон карданд, вале намояндагони ин мардум на ягон бо боз ин ҷанги иттилоотиро бо маблағҳо бо аз ҷайби мардум карда истоданд. Яъне он андозҳое, ки давлат, буҷаи давлат аз андозҳо шакл мегирад ва ин андозҳоро мову шумо месупорем ва инҳо аз ҷайби мо бо мо муборизаи набарди иттилоотиро эълон кардаанд ва дар ин набард тамоми воситаҳоро истифода бурда истоданд. Ва инҳо бар ин боваранд, ки мо низ чунин маблағҳоро дорем барои набарди иттилоотӣ. Инҳо бо мо набарди иттилоотӣ эълон карданд ва инҳо мутмаин ҳастанд, ки бадахшониҳо дар дунё ҳамин қадар маблағҳои калон доранд, ки инҳо ҳам як созмоне таъсис додаанд ва набарди иттилоотиро бо дору дасти хоб фирмаи ҷавоб бурда истодаанд. Ва албатта, ки инҳо дар ҳар ҷое он чизеро мебинанд, ки худашон ба он даст мезананд, яъне худашон бо дар ивази як тин, ду тин меоянду мардума туҳмат мекунанд, дар расонаҳо пахш мекунанд. Хоб, ва ғайр аз ҳамин, ки гуфтем, чиз, Human Rights Watch ҳам, Мариус Фосум, намояндаи Human Rights Watch дар Осиёи Марказӣ, низ талаби аз ҳукумати Тоҷикистон талаб кардааст, ки дар Хоруғ вазъиятро, яъне буронӣ бештар накунанд ва даст аз хушунат дар ин минтақа бардоранд. Ғайр аз ин, Лейла Саидбек, раиси Созмони ҳуқуқи башари озодии Авруосиё, ҳам таъкид бар он кардааст, ки мақомоти тоҷик аз қатлу куштор дар Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон даст кашанд ва дастрасӣ ба интернетро дар ин минтақа барқарор созанд. Тибқи хабарҳое, ки мо дорем, хоб, Эмомалӣ Раҳмонов аз чиз, аз Ҷумҳурии Халқии Чин баргаштааст дина шаб, дина, ва ба Ятимов супориш додааст, ки, ба гуфти русҳо, он кашае, ки дар Бадахшон кардӣ, рав, онро ҳар рақаме бошад, аз ин қазия берун баро. Ва дар назар аст, ки Ятимов ҳам имрӯз ё пагоҳ ба Бадахшон раҳсипор мешавад. Вале дар Бадахшон, хоб, боз Бибинед, Радиои Озодӣ дин як гузорише дод, ки тибқи он дар мардуми Хоруғ нигаронии худро аз вазъият баён мекунад. Мардуми Хоруғ шабҳо хоб надорад ва дар кӯчаҳо навбатдорӣ карда истоданд, то ки ягон амалиёте аз тарафи амалиёти ғофилгиронае аз тарафи мақомоти қудратӣ сурат нагирад. Вале сухангӯи раиси вилоят Ғолиб Ниятбеков ин иддаоеро рад кард ва гуфт, ки дар Хоруғ ҳама тинҷ аст, мардум аз пайи кору зиндагӣ аст, ягон навбатдорӣ нест, шаб кӯчаҳо холианд, ҳама тинҷ аст. Ин ҳама ин суханҳоро хоб ҳамин аз хориҷ душманони миллат ё чӣ рақам мегӯяд, моро чӣ хел муаррифӣ кардааст, ки мо аз хориҷ инро ҳангома мекунем. Вале имрӯз аллакай навори муроҷиати раиси шаҳри Хоруғ баромад, ки ӯ эътироф мекунад, ки мардум дар кӯчаҳо шабзиндадорӣ доранд ва шабҳо балонҳоро месӯзонанд ва инро ӯ қонунвайронкунӣ мегӯяд ва мегӯяд, ки мо шумо бояд ба ин қонунвайронкунӣ даст назанед, ки болои шумо ҳам парванда боз мешавад. Шумое ки дар берунҳо имрӯз шабзиндадорӣ доред, мо болои шумо низ парвандаҳо ҷур мекунем ва чунин мардумро тарсонданӣ аст. Хоб, агар дар хат ягон кас бошад, марҳамат, агар не, идома медиҳем. Хоб, бибинед, Шин Ҷинпин дар Чин Тоҷикистонро, балки шояд Тоҷикистонро нагуфта бошад, шояд Раҳмоновро, Тоҷикистонро гуфта, Раҳмоновро дар назар дошта бошад ё ҳукумати Раҳмоновро гуфтааст, ки Тоҷикистон дӯсти оҳанини ман аст. Яъне аз Тоҷикистон дӯсти оҳанин ном бурд. Хоб, манзураш чӣ буда бошад аз ҳамин дӯсти оҳанин гуфтанаш? Ё чин гуфтанӣ аст, ки мо ман бо чанголҳои оҳанин ин дӯсти худро дар чанголҳои оҳанин гирифтаам ва намегузорам, ки дар ин ҷо ягон хоб чизе шавад, яъне ба амнияти, яъне Чин омодаи кӯмак дар ҳифзи истиқлол ва амнияти Тоҷикистон аст. Яъне ин як шояд як чӣ бошад, як ҳушдоре бошад аз тарафи Чин барои мо бар инҳо, ки аслан эътирозгарон, яъне норозиҳои режими Раҳмонов, ки Раҳмонов як дӯсти оҳанин дорад ва мо шумо бо ин дӯсти оҳанин сару кор хоҳед дошт. Ва имрӯз аллакай, чӣ хеле ки гуфтам, Раҳмонов аллакай дар Душанбе аст ва Ятимовро вазифадор кардааст, ки қазияи Бадахшонро як рақаме карда ҳал кунад, ё ин тараф, ё он тараф. Инро ман аз ибтидо гуфта будам, ки он бародароне ки бар ин бовар буданд, ки Раҳмонов дар ҷараён нест ва ин як дасиса ё тавтиаи мақомоти қудратӣ дар чеҳраи Ятимов ё Рамазон Раҳимзода бар зидди ҳатто Раҳмонов бошад, ман инро рад мекунам. Раҳмонов ба инҳо вазифа супурдааст ин масъаларо, ҳамин ҳоло ҳам вазифа супурдааст, ки ин масъаларо барои ман фарқ нест, ту чӣ хел ҳал мекунӣ. Ту меравӣ, Муҳаммадбоқирро қатл мекунӣ, ӯ мардума зери хоб тир тирборон мекунӣ. Ё як рақаме ин хел ҳал мекунӣ, агар ин хел натавонистӣ, он хел, лекин аз ҳамин қазия ҳарчи зудтар берун о. Лекин ин раиси Кумитаи амнияти миллии Ятимову Рамазон Раҳимзода, чӣ хеле ки ба назар мерасад, мехостанд ё мехоҳанд ин қазияро тӯлонитар кунанд, яъне муҳосираи иттилоотӣ ва иқтисодии Хоруғ ва Бадахшонро тӯлонитар кунанд, 2-3 моҳ тӯл кашонанд ва як навъе мардум, худи мардумро маҷбур кунанд, ки ба гуфти инҳо ҳамон саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноятиро ба инҳо таслим кунанд. Вале чун ба назар мерасад, Раҳмонов, ки зери фишори созмонҳои, зери фишори байналмилалии ҳозир қарор гирифта истодааст, мехоҳад ҳарчи сареътар ин масъала, ин қазия ҳалли худро ёбад ва аз инҳо талаб дорад, ки инҳоро ҳал кунанд. Ва инҳо аз ду интихоб якеро доранд: ё бираванд, ҳарчи зудтар як амалиёти низомиро пиёда созанд, ё биёянду хоб як навъе ба мусолиҳа биёянд. Ва дар ҳар ду ҳолат ҳам ин Ятимов ва Рамазон Раҳимзода вазифаҳошонро аз даст хоҳанд дод. Ва як афсари собиқ, афсари баландпояи мақомот, дар суҳбати хусусӣ як фикр, як андешаеро гуфт, ки хеле ба ҳақиқат наздик аст. Мегӯяд, ки ин ҷо масъала масъалаи пулшӯӣ аст. Ҳамин қазияе ки аст, масъалаи пулшӯӣ аст. Ҳамин мақомот пулҳои ҳангуфтро дар ин ҷо обулой мекунанд. Ино меоянд, ҳамон ҳамин хел хуб нерӯҳои иловагиро ба Хоруғ медароранд. Дар ин ҷо хуб барои онҳо, барои будубошашон маблағҳое ҷудо мешаванд. Ино ин маблағҳоро обулой мекунанд. Якум, он низомиёну он сарбозоне, ки имрӯз дар ҳамон сардии Хоруғ истодаанд, на хӯроки хуб доранд, на шароити хуб доранд. Онҳо ҳам хаста шудаанд аз ин вазъият ва инҳо аз ҳама ин пул кор мекунанд ва барои инҳо натиҷа дар кор аст. Инҳо мехоҳанд ҳар дафъае ки 376 силоҳи оташфишон мегӯянд, ягон аз ягон нафар инҳо, агар мардум силоҳ ҳам дошта бош буд, инҳо аз мардум нагирифтаанд. Яъне агар силоҳ воқеан, силоҳ несту, агар силоҳ воқеан дар дасти мардум буд, ҳамон силоҳи 376 донае ки ҳаст, ӯ аз дасти мардум гирифта нашудааст. Ӯра ман чандин бор гуфтам ва боз такрор мекунам, ки инҳо як таҷрибае доранд нисбати ягон хоб болои худи кормандони худашон нақшаҳоро чиз мемонанд, ки фалонӣ чандта силоҳ биёр, фалонӣ чандта силоҳ. Яъне ин ба як ҳисобот табдил шудааст ва бо ин барои худ як имтиёзеро касб мекунанд, ҳамоне ки бештар месупорад. Ва инро ба як бизнесе табдил додаанд: аз Афғонистон мехаранд, дар ин ҷо месупоранд. Боз аз замон худи ҳамон замон супурдагиҳо гӯё онҳоро чӣ карданд, нест карданд, несту нобуд карданд, вале онҳоро аз як сӯи дигар боз меоранд, месупоранд. Ҳамаи ҳамин ба чашм хокпошии беш нест. Ягон силоҳе ино дар ин муддат ҷамъ накардаанд. Фақат ба хотири пулшӯӣ ҳамин кор мешавад. Ҳозир ҳисобот ба марказ мебаранд, ки мо ҳамин қадар одамҳое, ки дар ҷустуҷӯ буданд, онҳоро хоб боздошт кардем, онҳоро суд кардем, онҳоро зиндон кардем. Хоб, ҳамин пофишориашон барои шаш нафару ҳафт нафар ҳамин қадар аст. Яъне одамое, ки дар тазоҳурот ширкат доштанд, инҳо бо ҳар баҳонае инҳоро дар як ҳуҷум ба ҳукумат айбдор мекунанд, як гурӯҳро барои дарахтбурӣ айбдор мекунанд, гурӯҳи дигареро барои сангпартоӣ айбдор мекунанд. Яъне аслан инҳо барои дар тазоҳурот иштирок кардан мардумҳоро ҷазо дода истонанд ва ҳамаи инро ҳамчун ҳисобот ба марказ ирсол мекунанд ва ҳамон пулҳои ҳангуфте ки обу лой кардаанд дар ҳамин қазия, онҳоро дар марказ барои Раҳмонов ҳисобот медиҳанд, ки ҳамон пулҳои додагит бар ҳабас нарафтаанд. Марҳамат, дар ин ҷо касе ворид шудааст. Парвиз. Алло. Салом. Салому алейкум. Ва алейкум. Дидам, тоҷико да чи прямой эфир омадагӣ, гап заси. Дар бораи чи ага, нафаҳмидем камакак. Хайр, ин хел бошад, хайру хуш мекунем. Хайру хуш мекунем. Майлаш бошад. Хуб, дӯстони азиз, касоне ки яке медароянд, бо инҳо ҳоҷати суханам нест. Мегӯяд, ки ин мавзӯъ дар чӣ буд. Дар ин ҷо қариб ки як хоб қатли оми як мардум сурат мегирад ва як бародаре медарояд. Бошад, мисол, ҳамин хел надароед, дигар хуб беҳтар аст. Яъне як чӣ гуфтан, ба хотири як чӣ гуфтан дар ин ҷо даромадан чӣ дар кор? Шумо ки надонед, ки мавзӯъ дар чӣ аст. Мо дар дуюм рӯз дар марафон қарор дорем ва дуюм моҳ аст, ки Бадахшон хоб надорад, мардуми Бадахшон хоб надорад. Мардуми Бадахшон чӣ дар дохили Тоҷикистон, чӣ берун аз он хоб надоранд. Мо биёему дар эфир дароему гӯем, ки мавзӯъ чӣ буд, бародар. Хоб, ди ин хел бошад, ин мавзӯъ мавзӯи худат набудааст, мавзӯи худат дигар чиз будааст. Хоб, бираву аз пайи ҳамон мавзӯъҳое, ки ба худат аҷоиб ҳастанд. Хеле чи аст. Як хабари дигаре, як аҷоиб, як баъд аз нишасти матбуотӣ вазири энергетика ва захираҳои об Далер Ҷумаев, вазири энергетика ва захираҳои об, дар посух ба суоли мухбири Азия Плюс бар он ки чаро дар хоб ҷаласа дар Бадахшон хестиву чаро ҳамон гапҳоро задӣ, ки задӣ, яъне бар зидди гурӯҳҳои ба ном ҷиноиву саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноиву, ӯ гуфтааст, ки ин вазифаи ҷониям буд. Бибинед, мегӯяд, ин вазифаи ҷониям буд ва баҳонаҳои ҷононае овардааст дар вазифаи ҷонӣ буданаш. Мебахшед, алло. В эфире. Вот. Через сколько соедините? Вы соединены. Хорошо. Большое вам спасибо. Дай Бог вам здоровья. Хоб. Я Майрамби Шарифзода. Мне 86 лет. Я родом из Таджикистана. Я не могу быть безразличной к судьбе народов Таджикистана, особенно к выходцам из Горно-Бадахшанской автономной области Таджикистана. Дело в том, что статус Горного Бадахшана Таджикистана имеет особый свой, этот субъект имеет особый международный статус. Над Горно-Бадахшанским автономной областью Таджикистана никто никогда не имеет права управлять, кроме местного народа со всех этих районов, кроме всего населения Горного Бадахшана. Вот именно люди, которые там родились, выросли, те же учителя, те же рядовые граждане, те же люди, которые там живут, только они имеют право на этот статус об изменении или дополнении. Напоминаю, что этносы, живущие на Памире, Бадахшане, по достоверным историческим источникам живут в этой географической точке Горного Бадахшана более 3000 лет. Эти этнические древнейшие таджики выжили в жесточайших природных условиях и ограниченности жизненных ресурсов в окружении внешних врагов. Вы смотрите, сколько они пережили за эти 3000 лет, сколько они мучились, но они сохранили свои языки, свои традиции, свой феноменальный язык, свою культуру, свой характер. Надо с них брать пример всем народам мира. Смогли сохранить и довести до нас древнейшие диалекты восточно-иранских языков. Только поэтому в период национально-территориального размежевания в Средней Азии эти факторы явились основой создания Таджикской ССР в 20-е годы 20-го столетия, который заложил правовые основы создания суверенного самостоятельного Таджикистана в настоящее время. В связи с этим обращаюсь к мировому сообществу стран СНГ, руководителям Центральной Азии и народу Таджикистана, что любые провокации размежевания и разжигания сепаратизма Ваньского и Дарваза – это начало террористической деятельности со стороны семейного людоедского режима Эмомали Рахмона и накала военной напряженности во всей Центрально-Азиатском регионе, где на Памире пересекаются глобальные геополитические интересы всех мировых держав. Учитывая, требую относительно, поскольку Горно-Бадахшанская автономная область является самостоятельным субъектом в Таджикистане, все правовые коллизии и восстановление законности должны решать местная власть. И еще раз повторяю, местная власть. Вы слышите меня? Алло. Да, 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 да. Местная власть, местные жители, выходцы со всех кишлаков, со всех, как говорится, аз ҳама хонаву дар, аз ҳама ҳами районҳои қишлоқҳои худи Бадахшон. Иҷода ҳеҷ ҳақ надора. И президенти хунхори диктатори худозадагии Эмомали Раҳмонов бо ин як коррумпированный, як бандитской своей семьей, ее главой КНБ или же милиции, или же ввел уже давным-давно он эти, как говорится, террористических граждан в лице частных военных компаний. Ки иҷозат ждет? Что он творит? Все правовые коллизии и установление законности должны решить только местная власть и народ Горного Бадахшана. Законодательно запретить провокации о сепаратизме со стороны семьи Эмомали Рахмона и его приближенных центральной власти Таджикистана. Мировое сообщество тех стран, которые имеют, говорят на индоевропейских языков, обязаны, обязательно требуем на территории Горно-Бадахшанской автономной области создать этнолингвистический заповедник, создать на территории Горного Бадахшана этнолингвистический заповедник с целью Целью сохранения, изучения и развития этих восточно-иранских древнейших таджикских языков. Пускай со всего мира приезжают и учатся этим языкам, изучают эти языки. За 30 лет Рахмонов провел массовый геноцид этого народа и коренных таджикских народов. Рахмонов создал социально-экономическую и гуманитарную блокаду Горно-Бадахшанской автономной области. Вынужден насильственно выдавливает местных жителей на территорию Российской Федерации. Единственная цель его всех деятельности является силовой и психологический геноцид. Хуб, ин Насильственное изгнание памирского народа. Поэтому, учитывая, что 30 лет, 130 лет по договору между царской Россией и Англией о присоединении Памира к России, также факт. Так. Это, смотрите, это не сепаратизм. Это закон, который имеет, на этот закон имеет право. Почему? Потому что Горно-Бадахшанская автономная область субъект международного права. На основании субъекта международного права Горно-Бадахшанская автономная область, учитывая, что огромное количество граждан Горного Бадахшана являются гражданами России. Требую незамедлительно присоединения к России и союзному государству. Этим самым мы обеспечим стабильность в Горном Бадахшане, сохраним жизни 250 или 300 тысяч человек. Всю эту взрывоопасную ситуацию шельмования и навешивания бадахшанцам со стороны людоеда Эмомали Рахмона статуса и ярлыка экстремистов и террористов этому народу, это неправда. Ни один бадахшанец никогда в жизни не был террористом и экстремистом. Бадахшанцы — это самые трудолюбивые, самые честные, самые, знаете, у них настолько сердца чисты, как трехлетние дети. Они не могут хитрить, они не могут обманывать. Вот так и они воспитаны. А Рахмонов является главным террористом во всей этой ситуации. Требуем прекратить Спасибо. По коррупционным схемам выдачи гражданских активистов, таджикистанцев и бадахшанцев людоедской, кровожадной властям Таджикистана во главе с главным террористом Эмомали Рахмоном. Спасибо огромное. Спасибо. Дайте дополнить, пожалуйста. Давайте. Еще раз напоминаю, недопустимость использования проведения военных и силовых структур провокаций со стороны диктатора Эмомали Рахмона, всего его преступного клана, семьи и близких против мирного безоружного населения Горно-Бадахшанской автономной области. Любая военная провокация, запомните, любая военная провокация против граждан Горно-Бадахшанской автономной области будет оцениваться, что это дело этого людоеда и будет обязательно расценен как военное преступление против человечности. Незамедлительно привлечение к военному трибуналу и международному уголовному ответственности. Вот что я хотела. Спасибо, спасибо огромное. Вы меня извините, пожалуйста. Ничего. Как говорится, мне 86 лет, вот. Более 40 лет я была преподавателем русского языка и литературы. Агар хай лозим бошад, забони тоҷикӣ қатиам гап мезанам, лекин тамоми дунё Вы еще очень бодры для вашего возраста. Я бы не сказал, что вам 86. Вот Дай дело в вам том, что, Бог смотрите, здоровья. Потому что, смотрите, Человек не должен бояться, у человека должен страх уничтожен быть. Человек должен жить духом. Почему я уважаю граждан Таджикистана и граждан Бадахшана? Потому что их дух никогда не сломаешь. Эти люди, которые генетически, духовно очень сильно богаты. Эти люди, которые не сломили их тысячелетия. Как может, извините меня, какой-то недочеловек в лице Эмомали Рахмона и всех его преступников сломить этот народ? Инда ҳеҷ вақт Худо иҷозат наметиҳад. Иншолло, ба амри Худо ҳамаи мо муваффақ мешем. Ин хунхор, ин худозадаи Эмомали Раҳмонов нобуд мешавад. Бо чӣ хеле ки дӯстӣ мобайни халқҳо буд, чӣ хеле ки мо ҳамамон бародару хоҳар будем, ана ҳама хел зиндагонӣ мекунем. Омин, саломат бошед, зинда бошед. Худо ҳофиз. Радости. Извините за беспокойство. Худо ҳофизатон. Худо ҳофизи шумо. Хоб, ин ҳамватани мо хеле пурдард дуалам суҳбат кард ва хеле суханҳои хуб гуфтанд ва аз эшон ташаккур мекунем. Инҷо фонди Бузургмеҳри Ёров бо сарварии Ҷамшед Ёров ворид шудаанд. Мехостам аз эшон, хуб, сухан ба эшон диҳем. Салому алайкум, акои Алим, салому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Ман баъди суханони ҳамин ровие ки ҳозир одаме ки гап зад, мехостам дар идомаи ҳамон суханон як дубайтиро хонам, камтар тағйир дода. Доиман яксон намонад ҳоли даврон, ғам хӯр. Ин муроҷиат ба ҳамон ҷинояткороне ҳаст, ки айни ҳол як дастаҷамъона ба содир кардани ҷиноятҳо бар муқобили тамоми қонуниятҳо, ба муқобили тамоми ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон дар Бадахшон содир карда истодаанд, яъне ки мақомотҳои қудратии Тоҷикистон муроҷиат кардам, ки ин ҳоли даврон як умр намемонад ҳамин хел, ғам хӯр, чунки пагоҳ ҷавобгарӣ ҳаст. Ва дар давоми суханам гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҳақиқат ман ҳамдилии худро ба тамоми аҳолии Бадахшон расониданӣ ҳастам ба воситаи шумо. Шумо ки ба фикрам алоқа бисёртар доред, ин ҳамдилии моро ба онҳо расонед. Мо ҷисман бо онҳо набошем, вале рӯҳан бо онҳо ҳастем. Онҳоро дастгирӣ хоҳем кард ҳар ба ҳар ҳоле ки метавонем. Мисол гуфтанӣ ҳастам, ки вобаста ба қазияи оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати Мамадбоқир Мамадбоқиров, ташкилоти мо, фонди Бузургмеҳри Ёров, як баёния ва як таҳлили пурраи муфассали он парвандаҳое ки нисбати ӯ оғоз карданд, ба навиштани он шурӯъ кардаем. Иншоаллоҳ, ба наздикӣ онро нашр мекунем ва ба тамоми мардум мефаҳмонем, бо далелҳои қонунӣ мефаҳмонем, ки он парвандаҳое ки нисбати Мамадбоқир Мамадбоқиров оғоз карданд, ягон мантиқ надоранд. Бовар кунед, ҳатто баъзе дар он чор модда ҳаст, хулас кӯтоҳ мегӯям, ҳатто як моддааш бар муқобили ду моддаи дигараш аст. Агар инаш туғрӣ бошад, дутои дигараш нодуруст мебошад. Агар он дутааш дуруст бошад ва гунаҳгор бошад Маҳаммадбоқир, пас инаш бемаънӣ аст. Умуман, он парвандаое ки нисбати ин ашхос оғоз карданд, як бори дигар шаҳодат метиҳад, ки парвандаи Маҳаммадбоқир Маҳамадбоқиров ва ончунин дигар парвандаҳои нисбати дигар ашхос ин ягон парвандаҳои ҳуқуқӣ нест, яъне ки дар ин ҷо ягон аломати ҷиноят дида намешавад. Дурусттараш гӯем, аломати ҷиноят дида мешавад, лекин на аз тарафи мардуми оддии Бадахшон, на аз тарафи Маҳаммадбоқир, балки аз тарафи ҳамон ашхосе ки ин қарорро баровардааст, қарор баровардааст ба ҳамин моддаҳову намедонам, қисмҳои ҳамин моддаҳо, ё муттаҳам ба дахлнопазирии мардум навистагӣ буд, модда 147, ба фикрам, дахлнопазирии мардум, ки чунин модда умуман нест. 147 ҳаст, вале ки дахлнопазирии мардум нест, дахлнопазирии манзил ҳаст. Намедонам, инро ё хатои худи ҳамун журналистон ҳаст, ё хатои ҳамун додситоне ҳаст, ки бо пора дар он ҷо омада, пул коркунӣ омадааст, барое ки фақат одами бесавод метавонад хеле нависад. Одами ҳуқуқдони хеле гапҳоро наменависад. Дахлнопазирии мардум якумаш. Таҳқири намояндаи ҳокимият, латукӯби намояндаи ҳокимият. Ман як бори дигар боз видеоро тамошо кардам аз телевизиони Бадахшон. Дар он ҷо як мафҳумҳое истифода бурда мешавад, ки умуман дар қонун нест, дар намуди дахолат ба муқаддасоти оилавиву чизи дигар. Дашном нависед, як бора нависед, дашном дод, ин ҳеҷ амали вай нест. Дашном дод, исбот шавад, марҳамат, парвандаи маъмурӣ, ҷарима 360 сомонӣ. Маҳмадбоқир розӣ ҳаст. Ва як саволи дигар ба худи шумо доштам, акои Алим. Шумо ки бештар дар бораи ин қазия огоҳ ҳастед, мехостам як чизро фаҳмам. Ҳоло мақомот ба Маҳмадбоқир ва дигарон фурсат додастанд, фурсат додааст, ки биёед, дар назди қонун ҷавоб диҳед, вагарна мо шуморо ба воситаи зӯрӣ, силоҳ маҷбур мебиёрем. Ҳамин хел? Бале. Яъне барои чӣ ба онҳо мегӯяд: биёед, биёед, мо шуморо ҳабс мекунем, наручник мезанем, турматон мекунем, ё ки биёед, вобаста ба ҳамин даъвои ҳамон мудири шӯъбаи маориф посух диҳед ба саволҳои мо? Не, биёеду боздошту чораи пешгирӣ муайян мекунем. Аввал боздошт мекунем, баъд чораи пеш. Аввал ҳамчун шоҳид шуморо бозпурсӣ мекунем, шоҳид. Баъди шоҳид шуморо мебарем, чораи пешгирӣ барои шумо муайян мекунем. Шуморо 72 соат боздошт мекунем. Дар 72 соат чизе аз дастамон ояд, болои шумо бор мекунем, яъне бо шиканҷаву азобу шиканҷа шумо ҳама чиза ба гардан мегиред. Агар тавонед, боз наворӣ мекунем. Баъд аз 72 соат чораи пешгириро чизе мо ба суд, ба додгоҳ метиҳем, ба суд метиҳем. Суд ҳамонро copy paste карда дода, тура ба зиндон мебарад, ба боздоштгоҳи муваққатӣ, ва баъд тӯли шаш Гум мешавад, пешат намедарояд, хештаборат аз ту умуман огоҳ намешавад, ки дар куҷо ҳастед, ва парвандат паси дарҳои баста бо муҳри махфӣ мегузараду 25 сол мегирӣ. Ин ҳамин хел ҳаст, ин ҳамун аз рӯи ҳамун қолаб меравад. Лекин мақсади ҳозир, мақсади официальный, расмии ҳукумат ё ки ҳамин мақомотҳои давлатӣ, низоми, ҳардушка як маъно дорад, ҳамон аст, ки Маҳмадбоқир бояд биёяду ба саволҳо ҳамчун шоҳид аввал ё ин ки ҳамчун гумонбаршуда, ба фикрам, аллакай агар нисбаташ парванда бошад, посух диҳад. Ҳатто ино гумонбар даст одама дар дасташ ҳангоми куштан, куштор аз дасташ қапанд, аз ҳама пеш ино ӯро ҳамчун шоҳид бозпурсӣ мекунанд. Ин як медонед барои чи? Медонед барои чи ҳамчун шоҳид? Медонед барои чи ҳамчун шоҳид? Нисбати шоҳид талаботи қонун нест, ки ӯ бояд бо ҳимоятчӣ таъмин бошад. Яъне шоҳид ҳақ надорад, ки шаҳодат надиҳад. Тура ҳамчун шоҳид овардан, ту саволҳо дуруст. Айбдоршаванда конститутсия ҳақ медиҳад, ки бар зидди худ чиз нишондод надиҳӣ. Нисбати шоҳид ва бар зидди табори наздик, падар, модар, дар зан, мана инорам мардум аз худ. Пиёда намешавад. Шоҳид, ту маҷбур ҳастӣ, ки чиз саволе доданд, ту бояд посух диҳӣ. Дар ҳамин посухдиҳӣ ба суолҳо тура грузить мекунанд. Ту ҳамин тараф ба шумо ҳастам, инро медонам, акои Али. Ман ба дигар роҳ, ба як чиз, ба саволи дигар омаданӣ ҳастам. Ин саволи пеш аз савол буд, пеш савол. Саволи асосӣ акнун мегузарем. Агар ӯро ҳамчун шоҳид пурсиданӣ бошанд, пас чӣ мушкилие ҳаст, ки ҳамон ҳози қариб астағфирулло мегуфтам, аз курсӣ бардоранд худашонаву омада ҳамун пурсанд? Охи барои чӣ? Вақте ки ман ёрдамчии муфаттиш кор мекардам, внештатный сотрудник дар ОВД Октябрьский район, Бузургмеҳр, мисол, муфаттиш буд, Фахриддин Зокиров муфаттиш буд, ҳатто муфаттише, ки Бузургмеҳрро парванда кард, Саме Фаттоҳев Саме, мисол, ман Корҳои онҳоро анҷом медодам. Мо мерафтем, мардума мепурсидем, мардуме ки, мисол, дар кор ҳаст, муҳлати омадан надорад, барои чӣ шоҳидан мумкин нест рафта дар манзилаш пурсанд, чӣ мушкиле ҳаст? Ба фикрам, он мардуме ки дар гирду атрофи хонаи Муҳаммадбокир ҷамъ шуданд, ягон корманди милисаро намезананд. Агар корманди милиса, муфаттиш, масалан, биёяд, як кас, ду кас биёяд барои пурсиш, ё ин ки Муҳаммадбокир баро чиз намегирад, заложник намегирад. Барои чӣ ҳамина ҳукумат намекунад? Барои чӣ ҳукумат ҳамин Ягон бор ҳамин нафароне ки сари қудратанд, фарқ нест, ӯ милиса бошад, ӯ ягон чизи дигар бошад, онҳо инро барои худ пастӣ мефаҳманд. Яъне ӯ чиз, утоқи корӣ дорад ва ту бояд, форад ба ту нафорад, ту бояд ба пеши ӯ ҳозир шавӣ. Ин барои ӯ усулӣ аст, яъне принципиально. Аммо бозраси давлатии автомобилӣ дар сари роҳ мошинатро манъ мекунад, ӯ пеши ту намешитобад ки биёяд. Дар аз рӯи қонун ӯ бояд биёяду бигӯяд, ки чаро тура боздошт кард. Не, ӯ меистад, ту бояд бихезӣ, ҳуҷҷатҳота бигирию бидавӣ пеши ӯ ва боз дар ҳуҷҷатат як 5 сомонии дигара бизаниву биравӣ пешаш. Ин ва вазири корҳои дохилӣ ӯ рӯз дар нишасти матбуотӣ ҳаминро тавҷеҳ кард. Яъне ӯ мегӯяд, ки ба ӯ суол дод рӯзноманигор, суол медиҳад, ки агар бозраси давлатӣ мара боздошт кунад, ман ҳақ дорам ӯро навор кунам? Ӯ мегӯяд: «Ту баъд чаро ӯро навор мекунӣ? Ту худата навор кун, ки қонуна вайрон кардӣ». Ҳамин хел ҷавоб медиҳад вазири корҳои дохилӣ. Ҳамин хел вазир дорем. Вазир ки ҳамин хел бошад, алим, ин саволи ман умуман бемантиқ аст. Вазир ки ин қадар дараҷа савол дошта бошад, он муфаттиш умуман дар калаши хеле гап намебиёяд, ки охи бесе дар ҷои кодекси мурофиавӣ нависта шудааст, ки пурсиш фақат дар кабинет бояд гузарад? Дар худи протокол нависта шудааст, пурсиш гузаронда шуд дар куҷо? Яъне ки имконияти навиштан пурсиш гузаронида шуд дар беморхона, дар манзили истиқоматии пурсидашаванда, шоҳид фалонӣ фалонӣ, шаҳри Хорух, кӯчаи фалонӣ фалонӣ. Ҳамин мушкилӣ ҳаст, ки равед шумо чиз кунед? Сунъӣ вазиятро тезутун кардани ҳамин мақомот аст. 2006 ҳамин гуфтаҳои худатро ман соли 2006, ки бори аввал ба ҳамин Бархуруғ, ба хонаи Муҳаммадбоқир лашкар кашида шуд, соли 2006 буд. Соли 2006 ба сабаби он ки Муҳаммадбоқир як чиз, партияи калони маводи мухаддирро дар сарҳад боз дошт ва ӯ соҳибаш мақомдори баланд буд ва ба ҳамин хотир ӯ шуд ҷинояткору ин шуд хоб қонун, намояндаи қонун. Ва Парванда он вақт оғоз карда шуда буд ё ки нав оғоз шуд? Боз карда шуда буд. Ва ҳамон вақт ман ба ҳамин мақомот гуфтам, ки шумо ки муфаттиш ҳастед, шумо чӣ мушкил барои шумо аст, ки биёед пеши одам, дар идораи ман метавонед мара бозпурсӣ кунед, агар ман мавриди боздошт қарор гирифта набошам, ё дар хонаи истиқоматиам мара бозпурсӣ кунед, ё дар ягон ҷои дигар метавонед мара бозпурсӣ кунед. Ин ҳеҷ зарурат надорад, ки ту мара ҳатман бояд дар утоқи корият бозпурсӣ кунӣ. Ҳамин гапа ман 2006 ҳанӯз ба ино гуфтам ва омаданд, ҳуҷум карданд, ҷанг карданд, тирпаронӣ карданд. Мардуми бесилоҳ инҳоро аз он ҷо сур кард. Омаданд, боз ҳамин хел тазоҳурот шуду баъд қонунӣ амал карданд. Баъд карданд ба гуфти чиз, ҳуқуқдонҳо, подписка о невыезде. Баъд бозпурсӣ буд, баъд исбот шуд, ки ягон чиз, яъне ҷиноят собит нашуд. Яъне ҳамон Гумоне ки бурда шуд, исботи худро наёфт ва парванда маҳкам шуд, пӯшида шуд. Вале агар одамро мегирифтанду зиндон мекарданд, кӣ медонад, чӣ мешуд. Як саволи дигар, пеш аз он ки ба кори Темур Варқӣ сухана диҳед. Бахшиш, ки ман бисёр савол додестам дар инҷа. Савол ҳамин, ки айни ҳол худи Маҳаммадбоқир барои ҳимояти худ, ба ғайр аз он навиштаҷоте, ки паҳн кард, боз чӣ амалҳоро иҷро карда истодааст? Ҳимоятгар дорад, надорад? Намояндаи қонунӣ, мисол, дорад, надорад? Бародараш ми, як хештабораш метавонад шавад намояндаи қонунӣ? Намояндаи қонунӣ, он ҷо ҳозир як музокира рафта истодааст байни мақомот ва ҷомеаи маданӣ, яъне намояндагони ҷомеаи мадание, ки сокини маҳаллаи Бархӯруғанд. Ана байни онҳо музокирот рафта истодааст, гуфтушунид, ва пешниҳод кардаанд. Ҳамин пешниҳодҳои аҷиб мекунанд. Ин Муҳаммадбоқира кардам бо чор банди, хоб, кодекс гумонбар ва боз мегӯянд, ки хуб, хай, майлаш, ту набиё, ҳамон шаш нафара ба ман. Вазири корҳои дохилӣ мегӯяд, ки хай, бошад, худат бишину шаш нафар ба ман. Ин мегӯяд, ки охир ман ҳамин ваколата надорам, мардумро аз фарзанди мардуморо бигираму ба шумо тиҳам, ин намешавад. Баъд гуфтааст, ки ман ҷавоб метиҳам, меоям, ҷавоб метиҳам, ба шарте ки шумо аввал қотилони Гулбидинро ба маҳкама кашед. Аввал қотилони Гулбидинро ба маҳкама кашед, ман ба ҳамаи амалҳоям посух медиҳам. Байлаш, хай, вақтатона намегирам. Саволҳо ҳаст, баъдтар дар алоқаи шахсии худамон баъд гап мезанем. Не, боз савол те, боз ҳамин ҷо бош. Майлаш, хай, як таклифи дигар, як таклифи дигар. Ман суханони анамон мудири бахши маорифро тамошо кардам, аниқтараш ҳам суханони вайро, ҳам суханони ровии телевизиони Бадахшон. Ва дар он ҷо як чизи маъмул бениҳоят паҳн мешавад, дида мешавад, яъне ки саркардаи гурӯҳҳои ҷиноятӣ, яъне ки сардори преступное общество, яъне ки ҷинояткори асосӣ, главарь банда гуфта истодан, ина ҷинояткор аллакай. Ҳол он ки тибқи конститутсия, тибқи сарқонуни мо, тибқи ҳамин аҳдномаҳову он ҳуҷҷатҳои байналмилалие, ки Тоҷикистон эътироф кардааст, худро давлати демократӣ ҳисоб мекард, одамро фақат баъди 10 рӯзи баровардани ҳукми судӣ, агар он ҳам ягон шикояти кассатсионӣ оварда нашавад, ҷинояткор номидан мумкин аст. Барои чӣ Маҳаммадбоқир ҳамин имконияти ба суди гражданӣ кашидани ҳамин ровӣ, кормандони телевизион, мана ҳамин худи одаме, ки ӯро туҳмат мекунаду ҷинояткор меномад, чунки ҳуқуқи ҷинояткор номидани инро надорад, ҳатто прокурор ҳам наметавонад ҷинояткор номад, ҳатто ҳамон вазир ҳам наметавонад ҷинояткор номад, барои чи ҳамин имкониятро намебинад, ки биёед, манам як зарба занам ба ҳамино, барои паст кардани шаъну шарафи ман дар назди тамоми аҳолӣ, як ҷинояткор, бо батар аз ин ҷинояткори оддӣ ҳам не, главарь банда маро номбар карданд, шумо бояд ба ман ҷарима според, ман ҳамин қадар ман зарари маънавӣ дидам, 100 000 сомонӣ. Барои чи ҳамин имкониятро намебинад? Барои чи зарбаи ҷавобӣ намезанад? Хоб, дар ҳамон толоре, ки ҳамин як гала мансабдорон, аз вазири обу лою сангу гил сар карда то, намедонам, раиси шаҳру як гала мардум, ки ҳамара ҷинояткору саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноятиву ҳамин хел айбдор мекарданд, дар толор судяҳо шишта буданд. Ҳамаи судяҳо, суди вилоятӣ, суди шаҳрӣ, суди ноҳиявӣ дар толор шиштаанд. Мо ба куҷо ариза нависем? Ариза гражданӣ нависад нисбати сардор, нисбати ҳамин муаллиф ва нисбати дар ҳамон ҷо шиштааст, ӯра ба Ҷаласа даъват карданд ва аз ин ҷо тӯҳмату буҳтон мерезанд, ҳамон судяҳоро оё ҳамон аризаро дида мебарояд? Майлаш, надида набарояд, майлаш, не ки ин як роҳ аст. Бояд ҳамин роҳҳои қонуниро гузарем, ки пагоҳ нагӯянд, ки шумо ғайриқонунӣ кор мекунед, шумо ягон амали қонунӣ иҷро накардед барои ҳимояи худатон. Хай, уно меянд, боз ҳаминам мешавад бало. Темур, ягон бестед, бестед, қонун бояд анам хел чётко, гуфти урусо, навистагӣ: никого не зовут никто. Бошад, агар додгоҳ вуҷуд бошад, агар додгоҳ вуҷуд дошта бошад, додгоҳ вуҷуд дошта бошад, гапа туғрӣ. Агар ҳамина расонавӣ кунем ва ҳамина пайгирӣ кардан гирем, телевизион ҷазо намегирад, маълум аст, телевизион ҷазо намегирад. Аз ҳама камтарин ягон одам мумкин, ҳамон ровӣ ҷазо гирад ё ин ки ҳамин мудири шӯъба. Майлаш, касам нагирад, не ки мо бояд ҳамин корра кунем, ки дафъаи дига ҳамин чиз нашавад. Паго як каси дигар, паго акои Темурра мегӯянд, ки ҷинояткор акои Темур бояд нависад, паго шуморо мегӯянд, хай, аллакай гуфтагии шуморо мара мегӯянд. Ҳаминро истифода кардан дар кор, ҳамин механизмҳои ҳимоятро, ҳарчанде ки як натиҷа медиҳад, намедиҳад, бояд факти ҳимояи дохили ватанӣ бояд бошад. Ин роли муҳимро мебозад барои муроҷиат кардан ба мақомотҳои байналхалқӣ, барое ки яке аз шартҳои асосии муроҷиат ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи байналхалқӣ ҳамон аст, ки оё дар даруни давлат, ки ҳамин ҷинояту қонуншиканӣ вуҷуд дошту ба қайд гирифта шуд, ашхоси муроҷиаткунанда, фарз мекунем, Мамадбоқир, тамоми роҳу воситаҳои внутригосударственный мегӯянд, дохили давлатии худро истифода бурд ё ки не, муроҷиат кард, аз қарори ҳамон суд шикоят кард ё ки не. Ман фикр мекунам, ҳамин корро кардан дар кор ба воситаи ягон намояндааш. Тамом, дигар сухан надорам. Саломат бошед. Салом, Теймур. Теймур, наверное, ты будешь на русском. Салом, салом, дӯстон. Салом, Джамшед. Салом, Алим. Очень рад видеть и слышать. И я хочу продолжить эту же тему, потому что сегодня меня потрясла еще одна новость. До глубины души просто потрясла. То, что с чего началось в Хороге, в Тавдеме, с унижения женщины, с нарушения прав женщин. Мы сегодня говорим об высоких материях, о следствии, да? Мы не говорим о причине, о положении женщины в нашем обществе и уважении к женщине, к ее правам и правовом беспределе и нигилизме со стороны власти и правовых, правоохранительных органов. Те, которые должны защищать права женщин, детей, стариков, всех граждан, эти, астағфируллоҳ, как Джамшед чуть не выразился, товарищи, которые нам совсем не товарищи, в первую очередь являются носителями беспредела, беззакония по отношению к гражданам и являются причиной распада, самораспада этого режима. Этот режим идет к самораспаду, к самоуничтожению. Благодаря вот этим Абирзода и благодаря тем, о чем я хотел, с чего я начал, о чем хотел я сказать. Я сегодня случайно увидел, я обычно не смотрю, не поклонник блогера Абдурахмона 909, да, так, по-моему? Да. Он сегодня заявил, что 5 суток, как пропала его мать. Ее задержали, ее вызвали, и концы, как концы в воду. Таджикистан – это что, джунгли? Я обращаюсь к этим господам, которые себя называют представители власти в Таджикистане. Вы в Бадахшане творите все беспредел, вы в Таджикистане творите беспредел. Вы о чем думаете? Чем вы думаете? Вы к чему ведете? Вы ведете к тому, что, как сказал Абдурахмон 09, что его поклонники, его сторонники будут отрезать головы вашим милиционерам и представителям других, тех, которые достали народ уже, грабят, доят, унижают, оскорбляют, избивают, похищают. Вы этого добиваетесь? Вы чего добиваетесь в Таджикистане своими действиями, вот этим беспределом? Как это можно? Женщину похитить, у нее, у вас, вы мужчины или не мужчины, у вас есть достоинство человеческое, вас матери рожали или ослицы вас родили, неизвестно от кого, а с каких животных джунглей вас родили. Вы живете по законам джунглей. Что это происходит вообще в Таджикистане? Что это за позор вообще? Это господин Рахимзода, господин Ятимов. Вы чем думаете? Господин Юсуф Рахмон, генеральный прокурор, вы куда смотрите вообще? Как это возможно? Где гражданское общество? Где защитники прав женщин? Вы про Мадину говорили 2 месяца, 3 месяца. А эта женщина, она что? Чем она хуже? Беззащитная женщина. Что, какое преступление она совершила? То, что она мать блогера. Я не приветствую этого блогера, этого Абдурахмона 09. Я не его сторонник. Я не поклонник его идей. Но у меня, я не могу спокойно смотреть. Это мои сограждане. Я отношу себя, я частичка этого народа, этого и Таджикистана. Это моя родина. И родина моей матери. Мне стыдно, это позор вообще. Что вы себе позволяете? Вы украли Амридина Аловатшоева. Один говорит, он добровольно приехал, другой говорит, вы между собой договориться не можете, вы врете. Другой говорит, что дело против него было. Потом мы узнаем, что Россия ему выдала вид на жительство перед этим. В каком он может быть розыске и какое дело может быть, если что русские дураки, да? Вы кому вообще втираете? Кого вы обманываете? Вы обманываете себя, вы обманываете, вы государственные преступники. Вы государство ведете к чему? К хаосу. Вы на каких чувствах играете? Самое, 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 самое дорогое для человека – это его мать, это его сестра, жена. Вы говорите о каких-то ценностях. Вы говорите о национальном достоинстве. Вы что себе позволяете? Вы унижаете народ. Этот народ, вы лишили достоинства этот народ в Таджикистане, и вы лишили этого достоинства и защиты этот народ за пределами Таджикистана, в России. Самый угнетенный, самый в позорном положении находится гражданин Таджикистана, таджик, которого там все называют Равшан Джамшут. До чего вы довели нацию? Это закон джунглей, когда даже животные знают, по каким законам они живут. Что если волк голодный, он возьмет столько, сколько надо ему, чтобы выжить. А вы живете даже не по законам, вы хуже животных. И существуют законы, о которых говорит Джамшед. Вы их не соблюдаете. Вы являетесь носителями вирусом правового нигилизма и народа. Вы народ принуждаете к антиправительственным силовым действиям. Вы меня Обвинили по двум статьям, сейчас вот Джамшед сказал, две статья будет и так далее. Вы меня обвинили по двум статьям. К призывам за призывы к насильственному изменению конституционного строя и террористической организации. Ни одной террористической организации я не знаю и никогда не призывал к насильственным действиям против конституционного строя, который вы нарушили сами. Вы сегодня защищаете кого? Вы защищаете сегодня государственного преступника. Я обращаюсь к представителям правоохранительных органов. Вы защищаете государственного преступника, конституционного преступника, который совершил конституционный переворот и является узурпатором, изменником Родины. И он сегодня под шумок, значит, гнобит народ Бадахшана, потому что народ Бадахшана ему мешает, как кость в горле, для того, чтобы он сдал в аренду и продал Бадахшан. Автохтонный народ, гордость Таджикистана, номуси Тоҷикистон, Панҷшери Тоҷикистон, Бадахшон Панҷшери Тоҷикистон аст. Панҷшери тоҷикон аст Бадахшон. Номусу шарафи Тоҷикистон аст Бадахшон. Тот, кто занесет руку на Бадахшан, будет проклят во веки веков в истории Таджикистана. И то, что вы делаете с народом Таджикистана, с женщинами Таджикистана, вы будете прокляты. Не будет вам никакого прощения. Те, кто защищает этот режим, подумайте об этом. Маъзарат барои эҳсосот. Ташаккур. Хуб, дар ҷонибдорӣ аз гуфтаҳои Темур ман мехостам, ман ба тоҷикӣ мегӯям, шояд баъд фикриҳое пайдо шаванд дар Темур, боз ба русӣ онҳоро пурра карда мегӯяд. Маҳз дар мавриди ҳамин бача Абдураҳмон Нолну, шумо ҳама медонед, ки ман ҳамчун як бадахшонӣ нисбати ҳамон гуфтаҳои ҳамин Абдураҳмон Нолнуву ҳамон чизҳои гапҳои вай, албатта ки ман ҷонибдори ӯ нестам ва наметавонам будан. Вале бибинед, як хонуми тоҷик, як хоҳари тоҷик тӯли 5 рӯз аст, ки гаравгон гирифта шудааст, чунки ба таври қонунӣ ӯро боздошт касе накардааст, боздошташ муайян нест, айб эълон нашудааст ва тӯли 5 рӯз гаравгон гирифта шудааст. Ва он намояндагони ҷомеаи мадание, ки ба хотири гаппартоӣ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе гӯши оламро кур карданду хуб карданд, ман намегӯм, ки накунанд, хуб карданд ва муваффақ ба он шуданд, ки чанд авбош ба ҷавобгарии маъмуриву хоб ҷиноӣ кашида шаванд, ман пурра ҷонибдор ҳастам, чунки чунин муносибат бо хоҳарони мо бояд сурат нагирад. Фарқ нест, ӯ чӣ рақам пӯшише дар тан дошта бошад. Дуруст аст, ман ҷонибдор ҳастам, ки онҳоро ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Вале чаро шумо, намояндагони ҷомеаи маданӣ, ки гӯши оламро барои ҳамин гаппартоиҳо кар кардеду одаморо ба ҷавобгариам кашидед, дар ин ҳолат хомӯшӣ ихтиёр кардед? Чаро ҳамин хоҳаре, ки 5 рӯз гаравгон аст, садои шумо шунида намешавад? Шояд ба хотири он ки ин ҳиҷобпӯш аст, ба хотири ҳамин. Яъне ман ҳанӯз то ҳамин рӯз ман шоҳиди он нашудам, ки шумо, намояндагони фаъоли ҷомеаи маданӣ дар Душанбе қарор дошта, ки аксари шумо русзабон ҳастед, бо забони русӣ менависеду гап мезанед, шумо ки ягон бор ҳанӯз аз ҳаққи хоҳарони ҳиҷобпӯш ҳимоя накардаед. Оё ин як табъиз нест аз тарафи шумо? Табъиз нест? Нилуфар, қазияи Нилуфар буд, шумо ором будед. Қазияи дигар, чандини дигар хоҳарҳо буд, шумо ором будед. Имрӯз қазияи ҳамин хоҳар, ки модари хоб Абдураҳмон 09 5 рӯз гаравгон аст, шумо ба даҳан об гирифта хомӯш ҳастед. Ин хеле хеле шармовар аст барои як ҷомеа. Шумо бояд овоз баланд кунед, шумо бояд ором нашинед. Фарқ нест, ӯ чӣ пӯшише дошта бошад. Бале, ӯ хоҳаре, ки бо хоб юбка бошад, брюк бошад, чизе набошад, ҳеҷ кас, ҳеҷ кас ҳақ надорад ба ӯ ту бигӯяд, ягон дағалӣ ба ӯ бикунад ва касе кард, бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Вале ин хоҳаре, ки ҳиҷобпӯш аст, ин ҳам ҳамон ҳақро дорад, ин ҳам ҳақ дорад, ки ҳуқуқаш поймол нашавад. Ва фарқ нест, ӯ ҳуқуқ ӯ авбош сари кӯча поймол мекунад ё як мақомдоре, ки дар тан либоси низомӣ дорад, фарқ нест. Ҳуқуқи инсон поймол шудааст, инсон гаравгон гирифта шудааст. Шумо бояд ин гапу корро бояд ҳамин хел намонем. Хоб, марҳамат, дӯстон, инҷо боз мемон аст ё нест? Шояд касе мемоне бошад. Салому эҳтиромот, муаллим меҳрубон ва дӯстон, бародар Бузургмеҳр ва бародар Темур. Салом, салом. Мо ин марафонро истиқбол мекунем ва дар канори бародари Бадахшон ҳастем. Ду нуқтаи назари худро мехостам бигам ба дӯстон. Мо шоҳиди он будем, ки тақрибан як сол пеш ҳамин аз ҳамин наздикои ҳамин Эмомалӣ Раҳмонов барои саломатии модари худшон рафта буданд, вазири тандурустиро зери лату кӯб қарор дода буданд, агар хато накунам. Бале. Як одаме, ки дар сатҳи вазир аст, одамо мераванд, зери лату кӯб қарор мегиранд, барои чӣ онро ба ҷиноят кашида намешаванд? Дар ин қазия Бадахшон барои ҳама маълум аст, ки як қазияи ифротии қавмгарона буда, як аз берун аз чорчӯбаи қонунӣ ҳаст, ки наметавонанд бо мардум як забони худшона биёванд. Дастовардҳои Тоҷикистон беғарз аз ҳамин одамрабоиву бар зидди худаш душман тайёр кардан дигар ягон дастовард надорад. Ва бигем, тамоми государственный институтҳо аз даст додагӣ аст, ягон элемент кор намекунад дар Тоҷикистон, яъне беадолатӣ ҳукмфармост дар арши аъло. Фақат мо мутаассифем, ки бибинед, мо аз ҳамин, барои чӣ мо аз ҳамин корҳо мо сабақ намегирем, ки як нафаре мебаранд, мисол, мехоҳанд ба ҳамун шӯъбаи корҳои дохилӣ даъват кунанд, дигарҳо хомӯш меистанд. Мо аз ҳамин рафтори мардуми Бадахшон хеле нерӯ мегирем, ки муттаҳиданд, намегузоранд, ки нафари худшона ҳамхел бо ду дасти адаб бибаранд ва ин қотило чиз кунанд. Ҳоло шумо гуфтед, ки ин Саймумин Раҳимов қарор аст биёяд дар Бадахшон. Ҳоло мо нигоҳ мекунем, мебинем, ки Саймумин Ятимов дастша болои қалб мегузорад, ба мардуми Бадахшон чӣ гуна салом мекунад, чӣ тавре ки бо Ташиев салом карда. Дигар сухан надорам, агар ягон савол бошад. Саломат бошӣ, бародар. Хуб, марҳамат. Хуб, Ҷамшед, ягон гуфтанӣ дорӣ? Джамшед, по поводу правового нигилизма твое мнение хотелось бы услышать. Как эти последствия, причины и следствия. Ты как юрист, микрофон включи, микрофон. Джамшед, микрофон. Джамшед, твой микрофон выключен. Хуб, Ҷамшед. Джамшед, внизу микрофон в левой стороне. Ҷамшед, садо нест. Ина аз ин ҷо гиро мекунанд, ин аз он ҷо нест. Аз студио? Бале, интернеташ хароб аст, интернеташ хароб аст. Як иҷозат бошад, то бародар Ҷамшед омадан, нигоҳ кунед, бародаро, ҳамин Эмомалӣ Раҳмон аст. Тамоми ҳамин чеҳраҳое ки бигем ғайри тоҷиканд, ҳамино мешиносандаш ба хотири ҳамин беадабиш. Дигар миллатҳо биромадан, пешниҳод карданд, ки Чоршанберо озод кун, Амридинро озод кун. Дигар миллатҳо. И ба худо, як ҷои шармандагист, ки ту дар сатҳи раиси ҷумҳур бошӣ, ҳар як одами рядовой бура барои ту чиз кунад, паём бодад, ки ин нафарро озод кун, он нафарро озод кун. Инҷо Ризвон омадааст, ку Ризвона гӯш кунем. Ризвон чӣ мегӯяд? Ризвон нашуд пайдо. Пока, если нет никого, я хотел бы еще немножко сказать про Бадахшан и про как бы в ответ реплика на слова Марьям Биби, Хуну Марьям Биби, Марьям Би или Марьям Биби. Да, есть зерно, очень рациональное и важное зерно в ее словах по поводу того, что Бадахшан объявить заповедником, культурным заповедником, этнолингвистическим, да, так лучше будет. Это очень, я 100% поддерживаю такое предложение. К сожалению, в Таджикистане государственная власть, верхи недостаточно понимают ценность этого сокровища, исторического, живого сокровища, языки горного Бадахшана, языки, обычаи, традиции горного Бадахшана. Величайшие русские и европейские, и вообще западные ученые, этнологи, лингвисты, историки посвятили многие годы своих жизней на изучение этих языков и этих реликтов, живых реликтов. Но, к сожалению, у нас любят бить в бубны, но ничего не делают, не понимают на уровне власти в Душанбе, не понимают, какой, даже если бы они умели делать бизнес, они могли бы сделать Таджикистан золотым. И этот Бадахшан был бы золотым прииском в этом смысле, в смысле туризма, в смысле, так сказать, как бы объектом, средоточием искусств, развития искусства и так далее. Это кладезь, это действительно вот это клондайк, не в смысле природных ископаемых в земле, а это клондайк в смысле культурной, культуры. Ну, я не знаю, к сожалению, пока не пришла, так сказать, к власти, не пришли к власти такие люди, не нашлись такие люди, которые поняли бы наверху такие важные вещи. И, конечно, многие говорят, я подозреваю, что говорят, наверное, есть основания в этом, в подозрениях, в опасениях, что Рахмон, верхушка в Душанбе, планирует отменить статус автономии. Но вы не вправе, они не понимают, что они не вправе это делать, что это преступление, что по закону, по конституции Таджикистана они не вправе менять статус. Это закреплено в конституции. Даже сам референдум, поднятие вопроса о референдуме об изменении статуса Горного Бадахшана является противоречием Конституции. То есть Конституция запрещает проведение подобных референдумов и изменение статуса Горного Бадахшана. Эти люди, мы опять возвращаемся к вопросу о правовом нигилизме, неграмотности. Неграмотности. Эти люди вышли из этот, из, я не знаю, из какой помойки они пришли к власти. Квачков, где нашел их, на какой помойке он их нашел, вот этого контрахмона, который поменял, зарыл свой коммунистический паспорт, партбилет. Если бы был бы жив Берия и Сталин, он бы поставил его к стенке, это контру, за эти действия. Против ценностей. У людей нет, не осталось никаких ценностей, кроме ценностей стяжательства. Кроме мздоимства, стяжательства, воровства, грабежа и так далее. Человек, который предал все свои клятвы. Бо шири модар, ма хешу табор надорам и так далее, и так далее. Перепутать кардаст. Ҳама чиза перепутать кардаст. Аз ёдаш рафт, вай ки аст, ки бошад, аз куҷо омад, куҷо рафта истодааст, все перепутать кардаст. Вале мо ҳоло зиндаем, мардум ҳаст, медонад, ки вай перепутать кардагӣ аз куҷо омадааст ва куҷо рафта истодааст. И поэтому я еще хотел сказать очень важную вещь, чуть не забыл. Народ Таджикистана станет тоҷикон миллат мешавад ба шарте ки Бадахшона ҳимоят кунанд. Бадахшона аз даст битиҳанд, ба дасти ҳамин золимо битиҳанд, ҳеҷ вақт миллат намешавад. Тоҷико он вақт, он рӯзи миллат мешаванд, ки муттаҳид мешаванд. Ва хеле ки ишони Ҳусомиддин гуфта буд, иттиҳод рамзи пирӯзист. Иттиҳод рамзи пирӯзист. Ташаккур. Ташаккур. Хуб, ман дар тақвияти гуфтаҳои бародар Темур гуфтаниам, ки шукри Аллоҳ, ки ягонагӣ, яъне иттиҳоди мардуми тоҷик эҳсос карда мешавад дар ин рӯзу дар ин соат. Мутаассифона, ин иттиҳод ҳанӯз ба як ғайрату ба як ҷуръат табдил наёфтааст. Яъне он иттиҳоде аст, ки ҳанӯз худамон эътимод ба он иттиҳод пайдо накардаем. Бибинед, мардумро агар дар алоҳидагӣ гӯш кунӣ, иттиҳоди бесобиқа дорем, иттиҳоде дорем, ки соли 92 набуд, 90 набуд, 91 набуд. Имрӯз иттиҳоде ки дорем, хеле мардумо ҳамин дарди маҳалчигӣ аз мардуми оддӣ бисёр назаррас берун шудааст, вале ин мардум ҳанӯз худаш эътимод ба нафс, эътимод ба иттиҳодаш пайдо нашудааст. Ӯ бовар надорад, ки агар ӯ пагоҳ ба майдон хезад, дар канораш як нафари дигар истод мешавад, аз ин канор як нафари дигар истод мешавад. Инро Бадахшон исбот кард, ки дар ивази ҷон, яъне бо хатари ба ҷон, онҳо дар канори ҳам истоданд ва имрӯз онҳо воқеан хатари ҷон Аст дар он ҷо, яъне худи ҳамин мақомот гуфтанд, ки касе ки аз пеш наояд, мо тир холӣ мекунем, яъне нишонрас тир холӣ мекунем, будем стрелять на поражение гуфтанд. Вале онҳо истод шуданд ва бовар кунед, ки тамоми миллати тоҷик имрӯз омода аст, ки дар канори ҳамин хел ранги бадахшониҳо истод шавад. Фақат эътимоди бештаре, эътимод ба нафси бештаре лозим аст, эътимод ба ҳамин иттиҳоди якдигар бештар лозим аст. Ва иншоалло мо наздик ҳастем ба ҳамон миллатшавӣ, миллате ки тӯли ин 30 сол бо ҳар роҳу восита ин мақомот кӯшиш доранд, ки ин миллат миллат нашавад. Яъне миллат ҳар қадар пароканда бошад, ҳамон қадар барои инҳо чиз аст. Барои инҳо, инҳо аз парокандагии миллат бақои қудраташонро мебинанд. Дар парокандагии миллат инҳо бақои қудраташонро мебинанд. Пеш аз ин ман дар бораи ҳамон гуфтаҳои Далер Ҷумаев гуфтаму баъд меҳмонҳо омаданд. Далер Ҷумаев дар ҳамон гузориш, дар ҳамон посухи Азия Плюс, ки чаро ту дар Бадахшон рафтиву ҳамин хел бо чунин шева мардумро гунаҳкор кардиву ҷинояткор эълон кардиву ҳамин баромада кардӣ, ӯ гуфтааст, ки ин вазифаи ҷониам буд ва се баҳона овардааст. Якум, гуфтааст, ки ҳамчун аъзои, яъне аъзои, якум, аъзои ин шакли ҷамъ аст. Ин чанд худаш як нафар чанд дона аъзо доштааст дар ҳамон ҳукумат. Ҳамчун узви ҳукумати Тоҷикистон сухан кардааст. Дуюм чӣ будааст? Ҳамчун узви ҳукумати Тоҷикистон, хоб, сарпарасти ноҳияи Рошқалъа вобаста ба ҷашни истиқлолият. Ҷашни истиқлолият кай буд? Сентябр паси сар шуд. Ҷашни истиқлолията гузарондед, дигар ӯ салоҳият дар дасти штат нест. Дигар чӣ кор дорӣ ба ҳамон ноҳияи Рошқалъа? Ҳамчун сарпараст будааст дар истиқлолияти ноҳияи Рошқалъа. Ва охирон, чун зодаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонам. Ва ҳар сеи ин далел далел намешаванд, ки хоб, ту биёӣ, як электрик биёиву дар ин ҷо кори прокурорро пеш барӣ. Ту ки электрик ҳастӣ, рав, электрикита кун. Чи мо дар куҷо дидаем, ки ягон мушкиле дар ягон минтақаи дигар шаваду ҳамон вазири хоҷагии қишлоқ хезад, ба зодгоҳаш равад, як масъалаи ҳуқуқӣ ё масъалаи амниятиро баррасӣ кунад? Як ин фақат чунин таҳқирро ин ҳукумат фақат нисбати Бадахшон ва бадахшонӣ раво мебинад, чунки ин бадахшоние ки сари як вазири калони ҳукумат, яъне вазири энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, инро ҳамчун зодаи Бадахшон гуфтаанд, ки ту барои мо ҳамчун мутахассис дар кор нестӣ, дар ҳамин соҳа туро шинондем ҳамчун бадахшонӣ буданат. Чунки барои Бадахшон инҳо омаданд, тамоми қудратро дар дасти як оила қабза карданд, якчанд вазифаи канориро барои ҳамдеҳаҳову ҳамқишлоқҳои худ, ҳамшаҳриҳои худ тақсим карданд. Ва он чанд вазифае ки барои инклюзивӣ, ба гуфти худаш, қаламдод кардани ҳукумати хонаводагиаш, инклюзивӣ будани ҳукумати хонаводагиаш омаданду ду бадахшониро он ҷо вазир монданду кадом суғдира сарвазир монданд, ки ягон ваколате надорад ҳамин сарвазир. Сарвазир як лухтаке беш нест. Ва як ду суғдии дигара дар он ҷо кадом вазифа доданд. Як раштира додаанд раиси парлумон, хуб, палатаи поёнии парлумон. Яъне ҳамин чӣ мегӯянд, номинальный худата Далера. Барои ҳамон квотаи Бадахшона пур кардан гирифтанд, дар вазифа монданд ва ба ту гуфтанд, ки ту ба мо мутахассис, ҳамчун мутахассис дар кор нестӣ, ба ҷоят любой подабона мегирем, мемонем, ҳеҷ мушкиле намешавад, аз ин чароғон хонаҳои мардум чароғон намешавад, ба ҷои ту подабона бимонанд, боз ҳамон ягон тағйироте намешавад, чунки худат дар дастат ҳеҷ нест, тасмим дар болотар аст, тасмим чӣ қадар ба афғон бифурӯшанд, дар боло аст, чӣ қадар ба тоҷик тиам дар боло аст, чӣ қадар оба ба Ӯзбекистон фурӯшанд, ин тасмимам дар болоҳо аст. Ту дар он ҷо ягон тасмим надорӣ ва ту биёиву бигӯӣ, ки ман зодаи Бадахшонам, ман узви ҳукумат, аъзои ҳукуматам, ман намедонам, чизи дигари ҳукуматам, ман вазифадорам будам, ки биёяму аз тариқи дар ҷаласа мардумро, мардуми худро дар он ҷо сиёҳ кунам ва боз биёяму дар муқобили он ки ба толибо, ба Афғонистон, дар ҳадди толибо, ки мо онҳоро гӯё эътироф накарда истодем, мо барқро ба насия фурӯхта истодем, яъне барқа мефурӯшему пула баъд метиҳед, ҳамин хел фурӯхта истодем, дар ҳоле ки дар Хоруғ барои як моҳ ҳамон қарздор шудани мардум, худат ту далер мардуморо аз барқ чӣ мекардӣ, маҳрум мекардӣ, мебуридӣ дар Хоруғ. Дар ин ҷо ҷабҳаи иҷтимоӣ доштааст Афғонистон. Афғонистон, мардуми афғон бечора, иқтисодашон суст шудааст, вазъияташон вазнин аст. Ин аз нигоҳи инсондӯстӣ ба он ҷо интиқол додааст барқро, лекин дар Бадахшон омадасту мардумро сиёҳ мекунаду 2 моҳ мардум интернет надорад. Он ҷо ҷабҳаи иҷтимоӣ нест, он ҷо инсон дӯстӣ нест, он ҷо дигар ягон ҷабҳаи дигари иҷтимоиву инсондӯстӣ нест, он ҷо фақат ҷабҳаи ҳарбу зарб аст, он ҷо ҷабҳа аст ва он ҷо инҳо гирифтаанд сангарро ва бар зидди мардуми худ тӯҳмату бутон мебофанд. Ва ахиран мири шаҳри Хоруғ ҳам омад, дар инҷо эълон кард, ки ҳамаи онҳое ки шабҳо ба хотири белаёқатии мо шумо омадед, хонаҳотонро аз мо дифоъ карданиед, шумо ҷиноят мекунед, боз пагоҳ болои шумо парванда кушоӣ мекунем, ба хотири он ки шумо аз хонаҳои худ дифоъ карданиед, аз амволи худ дифоъ карданиед, аз ҷони худ дифоъ карданиед, мо бар зидди шумо парванда ҷур мекунем ва шумо боз низ дар пайгарди қонун қарор мегиред ва боз меоем ба сари шумо ва боз мегӯем, ки хоб, шаш нафар ба мо теҳу ҳафт нафар ба мо те. Хоб, ана баъд шаби гузашта 200 нафар низомӣ, низомипӯш, бо силоҳу муҳиммот омадаанду дар нерӯгоҳи барқии обии шаҳри Хоруғ ба номи Ленин, ки буд, ҳамон кӯна, дар давраи шӯравӣ сохтагӣ буд, ӯ ҳам дар маҳаллаи Бархоруғ аст, болотар, дар мавқеи болотар ҷойгир аст, омадаанду гуфтаанд, ки мо шуморо посбонӣ мекунем, яъне ГЭСи нерӯгоҳи барқии обии 9000 киловаттаи шаҳри Хоруғро мо 200 нафар низомии зирепӯш меоему шуморо охрана мекунем, яъне шуморо посбонӣ мекунем, ки хушбахтона ин хуб, раҳбарони ин нерӯгоҳ, Помир Энерҷи, розӣ нашуданд, гуфтанд, ки мо ниёз ба Посбони иловагӣ надорем ва онҳоро ҷавоб доданд. Ва хушбахтона ҳамин Далер Ҷумаев набуд дар ин вақт раҳбари ширкати Помир Энержӣ. Ва агар ин мебуд, бо ду дасти адаб онҳоро қабул мекард ва шароитҳои беҳтаринро барои онҳо муҳайё месохт, то онҳо дар он ҷо роҳат кунанд ва камин бигиранд ва дар ҳолати зарурӣ ба Хоруғ ҳуҷум кунанд. Ва хушбахтона имрӯз ин Далер Ҷумаев аз Хоруғ дур аст ва иншоалло Худо кунад, ки аз мардуми Бадахшон ва аз Бадахшон инро ҳар қадар дуртар нигоҳ дорад, ки ин як бадбахтии дигаре метавонад болои мардум биёрад. Ҳамин хеле дигар ҳамин Шодиков Руслан, мири шаҳри Хоруғро, Худо аз Хоруғ дуртар нигоҳ дорад ва дигар иншоаллоҳ аз Хоруғ ки берун шуд, дигар Хоруғро набинад ба чашмаш, ки ин душманои ин мардуму ин миллатанд. Фарқ нест, ино душманои фақат Хоруғ не, ино душманои Тоҷикистонанд. Он нафаре ки ба зодгоҳаш душман шуд, ӯ ба ҳеҷ кас имрӯз ки ӯ бо садоқат барои Раҳмонов, гӯё садоқати шахсӣ нишон дода, бо мардуми худ дар он ҷо ки зодгоҳаш аст душманӣ дорад, ӯ албатта ки ба Раҳмонов ҳам дӯст шуданӣ нест. Марҳамат, инҷо меҳмонҳо омадаанд. Истеъфо Раҳмонуф, ҳамин хел ном қатъӣ, Истеъфо Раҳмонуф, марҳамат. Салому алайкум. Салому алайкум. Салом ба мардуми тоҷик. Мо мардуми муҳоҷир ҳамин ҳар рӯз барномаҳоро тамошо мекунем. Мо ҷон дар кафи даст гирифтагӣ ҷо омадем барои ободии диёр, барои ободии ватан, барои ӯе ки мо хонаи худро, зану фарзанди худро бихӯронем, ҷон дар кафи даст дар ҷа кор мекунем. Лекин ҳар рӯз ки мо шабакаҳои интернетиро мебинем, дар ватан ин хунхор, ин лаънатӣ, ин заҳҳоки миллат ҳар рӯз болои сари зану фарзанду модарои мо як балоеро овардааст. Чӣ дар чӣ буд, занҳое ки дар Ванҷ буд, дар киҷо будак, Ворухда буд, дар Исфара буд, бурданд барои эътироз шуд, дар амният, дар чиз аз ҳуш рафтанд. Чӣ модари Абдураҳмон Нолно, чӣ модарои Бадахшон. Ирӯз бо дар сайти Помир як чи дидем, солдатҳо худшона дар аэропорти Помир съёмка карда партофтаанд. Э, лаънат бар шумо, вори солдати Алфа! Э, илоҳинам зинда то ба пеши модаротон наояд, ки чува иқа модарои мардум, миллати тоҷика гирён мекунед, иқа хун мехӯред шумо. Илоҳинам рафте, илоҳинам ягон кат ба хонаоту бар нагардед, ки хуни ин миллата хӯрдесте шумо. Ай пишти як заҳҳок шида шумо заҳҳока ҳимоят кардесте, ки ӯ касе ки модари Абдураҳмона бурда, 5 рӯз чиз маҳкам карда. Илоҳинам занат бешавҳар мона, фарзандат бепадар. Э, ту бар падарат наълат, бар падари модарат наълат кард. Ту чӣ намуд инсонӣ? Дар хонаи ӯ ду духтар мондагӣ, ту занака мебарӣ, маҳкам мекунӣ. Э, бар падарото наълат, шумо ҳукуматдорора! Илоҳинам заното бева шавад, модарото хун бигирад, чӣ хеле ки модарои дигаро дар болои фарзандошо хун мегирад. Шумо чӣ намуд инсоне? Инсон гуфтан шумо да ҳайфа, ҳайвон аз шумо ҳайф мекардагед, ҳайвон аз шуморо болотар. Рӯз мо метавем дар ҳамин муҳоҷират мо кор кунем, хатаби бар падартон алат, фоидааш ба шумо. Мо 3 сол, 4 сол кор мекунем, ки бирем 2 моҳ, 3 моҳ дар пеши фарзандон мо зиндагӣ кунем. Некем шумо рӯз мо мете кор кунем дар ҳамин ҷо ба сари баланд. Э, бар падартон алат, ки шумо ай марзи худто ҳимоят карда наметонед. Некем зуд то ба сари занако расидестай бо. Иншааллоҳ, Худо хоста боша, шумо нест мешавед. Э Заҳҳоко, э хизматгорои Заҳҳок, эҳтиёт кунем. Худовандо, кадомет ки ҳамин рӯза ба сари модарои Бадахшону ба сари модари Абдураҳмону ба сари модарои Истарафшан овардед, Худовандо, модарото ҳамухе гиря кунанд, заното ҳамухе бева монанд, фарзандото ота гуфта гиря кунанд. И чӣ рӯзи сиёҳ аст? Рӯзе мешава, Раҳмонов марза фурӯхт, дина фурӯхт, миллата фурӯхт. Рӯзе мешава, аввал занои шуморо дар аренда мета, ба духтарои хича. Шумо ира бидонед, и беномус, и даюс аввал занои шуморо дар иҷора мета. Чӣ хеле ки ҳозир заминора додаистай дар иҷора, аввал занои шумо офитсерора мета, ба духтаро, зани хича, ба зани Рустама. Ира бидонед, шумо бидонед, ки ба ин миллат бозӣ накунед. Иншааллоҳ, ин миллат бедор меша рӯзе. Чӣ хеле и қасд мо, и қасдимоно намемонем шуморо. Э, Худо бизона шуморо, Аллоҳ хорто кунад, хор шидагие шумо неки, хорто кунад, ки дигар набине, рӯи фарзандтона набине. Илоҳиям, солдатое ки худтона дар аэропорти Помир съёмка карде, бимбире ба ҳам рӯзтон, бимбире ба ҳам рӯзтон. Ай чӣ фахр доред? Ай миллати худтона кишта ё ки рафте ки сарҳада ай Хитой ҳимоя кунӣ, ё ки рафте сарҳада ай қирғиз ҳимоя кунӣ? Ай чӣ фахр карде, съёмка карде, худтона партофте? Намембире ба ҳам рӯзтон. Илоҳи ман, мурдато биё, зиндатоне дар як балое бизане, ки аю бало ягон та зинда набурӯем. Шумо хунхӯрӣ рафте уҷо. Саломат бошед, бародар, саломат бошед, бародар. Хеле эҳсосотӣ суҳбат кард. Эҳсос мешавад, ки хеле ба Як сол, 2 сол нест, таи 10 сола тамошо мекунӣ, ҳар рӯз як балои ба сари миллат овардеста. Ҳар рӯз чӣ хел мо эҳсосотӣ нашем? То аз Бадахшон, то аз Зарафшон, то аз Комсомолободу, то аз Душанбе, и чӣ бало аст? Бале, боз, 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 дӯстон, таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳамин қазияи модари Абдураҳмон нолну боз таваҷҷӯҳи шуморо ба он ҷалб мекунам, ки ин масъаларо бояд ҳама, ҳамагон бояд ин масъаларо пайгирӣ карда бошед, чунки он хоҳаре ки имрӯз рӯзи панҷум гаравгон аст ва ҳозир мефаҳмам, ки ду духтари дигараш дар хона мондаанд, ин бисёр нигаронкунанда аст. Наход ки дар бибинед, дар Бадахшон, барои чӣ дар Бадахшон ҷанг, ҳар сари чанд вақт ҷанг қариб мешавад? Ҳамин модари Абдураҳмон нолну дар Хоруғ хоҳари ман мебуду ҳамин хел ба сараш меомаданд, як рӯз гум мешуд, унҷо ҷанг мешуд, унҷо мехест мардум. Боз ҳамин хел ӯ мардума тир мезаданд. Ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамин хел хоҳаре, ки вай ноҳақ ба зиндон бурдианд. Ин хел нест. Ҳамин рӯҳияра шикастани дар Хоруғ, ягон сабаби дигар унҷо нест. Ҳамин рӯҳияра шикастаниянд, ки рӯҳияи ҳақталабии мардум. Дар Бадахшон мегӯм, ки агар ман Абдураҳмон мебудаму ҳамин модари Абдураҳмон, ки хоҳари ман аст, дар Бадахшон ҳамин кор мешуд, албатта ки мардум дар ҳимоя аз ҳаққаш мехест. Албатта ки барои ҳамин рӯҳияро шикастаниянд, ягон чиз дигар нест. Лутфан, ҳамватанони азиз, лутфан шумо, оное ки дар дохили Тоҷикистонанд, ҳеҷ хатаре нест аз ҳамин хоҳар дифоъ кардан, ҳеҷ хатаре нест. Он намояндагони ҷомеаи мадание, ки ҳар сари чанд вақт ба хотири ину он ба президенту ба писараш мактуб менависеду дар шабакаҳо кампинҳоро баро меандозед, ин ҳам хоҳари мо аст. Бигузор сатрипӯш бошад. Хуб, ӯ ки айб надорад, агар писараш як душмани Раҳмонов бошад, ӯ ки айб надорад. Модар ба ҷои писар ҷавобгӯ нест, ӯ мардак калонсол аст, дигар ҳамин хел кор нашавад. Хоб, дар ин ҷо бояд ҳамин соатҳо бояд иваз мешудам, иваз бояд мешудам. Намедонам, ин бародаро омода ҳастанд ё не. Хоб, муҳтарам ҳамватанон, тамошобинон, хоб, ин ҷо касе агар меҳмоне бошад, ки суханаш надода бошем, марҳамат, агар бошад чунин меҳмоне, сухан тиҳем, агар не, худоҳофизӣ мекунем ва то 1-2 соате пас боз дар каналҳои дигар бо шумо бародарон хоҳанд буд дар ҳамин мавзӯъ. Худо ёру мададгори мову шумо бошад. Салому дуруд ба бинандагони шабакаи моҳвораи Паём ТВ. Бо дархости зиёди шумо бинандагон, дар ин навор бароятон омӯзиш медиҳем, ки чӣ гуна бояд ба шабакаи моҳвораии мо пайваст шуд. Барои ин харидани мавҷгири нав лозим нест ва танҳо бо пайваст кардани як сараки мавҷгири LNB ё ҳамон головкаи иловагӣ метавонед ин корро анҷом диҳед. Ин мавҷгири Hotbird аст, ки бештари шумо аз он истифода мекунед. Нигоҳ кунед, Hotbird 13 дараҷаӣ ва ин ҳам шабакаи PMC Мануту. Бо ҳамин мавҷгир шумо метавонед ба моҳвораи Eutelsat пайваст шавед. Барои ин як дона сараки мавҷгирӣ лозим дорем, як дона дастақайчӣ ва як дона хамут. Дастақайчиро бо хамут рӯи сараки мавҷгирии Hotbird мечаспонем. Симро бо LNB Eutelsat пайваст ва сипас танзим мекунем. Ин ҳам моҳвораи Eutelsat ва ин шабакаи Мануту, ки дар аввалин мақом пайдо шуд ва ҳоло мо онро танзим мекунем. Инак моҳвораи Eutelsat танзим шуд ва чуноне ки мебинед, фосила байни ҳарду сараки мавҷгирӣ хеле кам аст. Акнун метавонед бо ҷустуҷӯ дар ин моҳвора шабакаи Паём ТВ-ро ҳам пайдо кунед. Чуноне ки мушоҳида кардед, заҳмати зиёде сарф нашуд ва пайвастанаш ҳам бисёр осон аст. Акнун ки ёд гирифтед, ҳар як аз шумо метавонед аз таҷрибаи пайвастан ба шабакаи мо як навор сабт намоед ва ба мо ирсол кунед. Беҳтарин навор ба ҷои ин навори мо ҳамчун навори омӯзишӣ истифода хоҳад шуд. Мо метавонем барои бехатарӣ садои шуморо иваз кунем. Бо мо бошед ва барномаҳои Паём ТВ-ро пайгирӣ намоед. Нишонии мо дар моҳвораи Eutelsat: моҳвора Eutelsat 7B, мавқеият 7 дараҷаи шарқӣ, фреквенс 11262, суръати нишонӣ 27500, поляризатсия H FEC 5.6.